санаи 16 ноябри соли 2022 дар Маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони ноҳияи рӯдакӣ рӯзи президент баргузор гардид. Раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи рӯдакӣ Юсуфзода Ҳамзалӣ зимни суханрониаш доир ба аҳамияти таърихии бузургии иҷлосия ва дар рафти он якдилона ба вазифаи раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шудани Эмомалӣ Раҳмон, инчунин ба хизматҳои беназири пешвои миллат барои халқу ватан ибрози андеша намуд. Инчунин директори Маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони ноҳияи рӯдакӣ Раҳмону Амриддин ҳозиринро ба рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 30-солагии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрику муборакбод намуд. маҳфилчиёни Маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони ноҳияи рӯдакӣ барномаи фарҳангӣ омода намудаашонро манзури устодон ва хонандагон намуданд.